Амирҷон. Салом ба дӯстони азиз, ба мухлисони гӯштини ҷудо. Мо таваҷҷӯҳ мекунем боз ба рақобатҳои дигар, ба нерӯсанҷиҳои варзишгарон дар мусобиқоти бонуфузи бозиҳои варзишии Тоҷикистон, ки ҳар 4 сол баъд дар мамлакат доир мегардад ва дар риштаи гӯштини ҷудо албатта боз имрӯз мо мушоҳида мекунем, ки теъдоди муддаиён ва довталабон хеле зиёданд. Дар вазни то 60 кило албатта боз ҳам муддаиён аз марҳилаи аввал корро шурӯъ карданд. Қувватов алон Муҳаммад Ризо ва Муҳаммад Солеҳ Қувватовҳоро албатта мо ва шумо хубтар мешиносем ва имрӯз ҳам Шарифзода дар муқобили Муҳаммад Солеҳ айни ҳол рақобатро оғоз кард ва инҷо ҳам месазад гуфт, ки чеҳраҳои дигаре, ки дар муқовимати чунин варзишгарон мубориза мебаранд, дар манотиқи кишвар кам нестанд. Ва Муҳаммад Солеҳ алон имтиёзи аввал ва зариро соҳиб шуд. Ба тадриҷ ин марҳилаҳо ҳам албатта боз сурат хоҳанд гирифт. Муҳаммад Солеҳ, Муҳаммад Ризо ва таҷрибаи Муҳаммад Ризо андаке афзалтар аст ва маҳораташ ҳам то андозаи хубтар аст. Инро мо дар мусобиқаҳои хеле мухталиф ҳам воқеан шоҳид будем. Шоҳида Қаландар ва довари ҷавон бонуе, ки дар чемпионати мамлакат ва дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ аллакай ҳакамӣ мекунад ва ин хуб аст, ки дар миёни бонувон чунин чеҳраҳо ҳам ба камол мерасанд ва ҳамзамон варзишгар ҳам маҳсуб меёбад. Ва Муҳаммад Солеҳ ҳоло дар раванди мубориза албатта камарбанд ва тартиби дурусти хилъати худро ҳам мадди аввал гузошт ва дар хусуси ай ва зари пон хеле ҳам дар фурсати муносиб Муҳаммад Солеҳ Қувватов ва ҳамин тавр Муҳаммад Солеҳ дар дидори аввал, ки озод буд, дар рақобати дуюм ба осонӣ ғалаба ба даст овард ва ба марҳилаи дигар роҳхат гирифт. Қувватов Муҳаммад Солеҳ чун дар муборизаи аввал ҳам ғалаба ба даст оварда буд дар муқобили Зарипов Некрӯз аз дастаи Хатлонду ва бо ҳамин тартиб акнун бо Шарифзода ҳам комёб шуд ва ба вохӯрии ниманиҳоӣ баромад. Рақобати Имом Назаров бо Азизуллоев оғоз гардид. Имом Назаров дар даври аввал озод буд ва Азизуллоев Амирҷон аз дастаи Душанбе дар муқобили Ҳаким Мамадназаров аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ғалаба ба даст овард ва ба ин давр роҳ ёфт. Ҳоло акнун нерӯсанҷии ин ду паҳлавонро мо дар сабқати чорякниҳоӣ тамошо дорем. Баландтар албатта қомати рост довар инҷо ҳам маҷбур аст, бале ин лаҳзаҳоро мавриди таваҷҷӯҳ қарор диҳад. Шидо дод барои пассивӣ ва ҳаракатҳое, ки инҷо ҳам ғайриқоидаанд дар ҷараёни вохӯрии гӯштини ҷудо ва инро ҳам акнун довар хуб мушоҳида кард Ва Имомназаров бошад, андаке ба ин аллакай рӯҳияш қавитар мешавад ва шояд боз ҳам талоши андаке хубро ҳам инҷо тавонад манзур кунад. Агар дар ҳолати такрорӣ ин лаҳзаро мо бубинем, Азизуллоев як кӯшише кард. Ман ба ростӣ он қадар мутмаин нашудам дар ба даст овардани имтиёзи вазари Азизуллоев. Аммо акнун ҷараёни нерӯсанҷӣ инҷо ҳам боз идома хоҳад ёфт ва шояд мо фурсати дубора дидани ин лаҳзаро пайдо накунем. Вазни 66 кило тайёрӣ бинад. Муҳаббатов Одина, Каримов Муслимбек. Рақобатҳои инфиродии вазни то 60 килоро мо ҳоло манзури шумо намуда истодаем. Баъди ин боз ҳам нафароне ки дар вазни то 60 кило номнависанд дар сабқатҳои муқаддамотӣ ширкат мекунанд ва ин вохӯриҳо дар доираи бозиҳои варзишии Тоҷикистон сурат гирифта истоданд. 16 навъи варзиш шидо ба ҳар ду дода шуд. Ҳаракат кардан лозим аст, талош намудан дар кор, муборизаро то ба нуқтаи ниҳоӣ ҷолибтар анҷом додан лозим аст. Бинобар пассивия гӯштӣ нагирифтани ҳар ду довар ҳам акнун ин ду нафарро муҷозот кард. Паҳлавононе ки аз минтақаҳои дигари кишваранд, инҳо дар даври аввал ва дуввуми марҳилаи муқаддамотии ин бозиҳои варзишии Тоҷикистон, ки се даврро дар бар мегирад, ширкат варзиданд ва нафарони муваффақ ба бозиҳои варзишии Тоҷикистон роҳ ёфтанд. Ҳоло бисёр суратафзоиам аз ҷониби Азизуллоев беҳтар аст. Дастро як партофт, ки хотимааш он қадар хуб набуд. Барои нигоҳ доштани ҳолати асекоми инҷо ҳам имконияти Имомназаров он қадар хуб нест, чунки раванди мубориза ва муқовимати Азизуллоев ба ин боис шуд. Азизуллоев ҳам вазаре дорад ва ду шидо дорад. Амирҷон паҳлавони шаҳри Душанбе. Ва акнун Имомназаров дар раванди талошҳое ки мебинем барои баробар кардани натиҷа акнун имконият дорад, аммо таваққуф буд. Имомназаров акнун аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ аст. Ин аввалин муборизаи Имомназаров аст дар рақобати имрӯза, чунки дар даври аввал ин варзишгар озод буд. Икромиддин Имомназаров, ин варзишгари дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, рақобатро бохта истодааст. Махсусан ба ҳамин хотир бисёр руҷӯъ мекунад. Бибинед, боз як усули дигари сари китфро ҳам мавриди истифода қарор дод. Аммо комёб нашуд. 20 сонияи дигар. Азизуллоев таваҷҷӯҳ мекунад боз ҳам ба вақти боқӣ монда, новобаста аз оне ки вазаре дорад. Ва Имомназаров акнун аз сабаби гӯштӣ нагирифтанаш шидои дуюм мегирад. Акнун вақт анҷом ёфт. Инҷо як хотимаи нерӯсанҷӣ паҳлавонон дар даври муқаддамотӣ, яъне дар даври дуюми сабқатҳои вазни то 60 кило буд, ки мо бо ҳам тамошо кардем. Ва ҳамин тавр акнун Азизуллоев аз ин дидор ғалабаро дар сабқати 4-1 ниҳоӣ ба даст овард ва ба марҳилаи дигар роҳ хат гирифт, ба марҳилаи нима ниҳоӣ. Довари болои гилем Абдураҳмонов Оламафрӯз. Таваҷҷӯҳ мекунем ба акнун ба паҳлавонони дигар, ба варзишгарони албатта вазнашон то 66 кило, ки дар сабқатҳои ин давр чӣ гуна ҳунарнамоӣ мекунанд. Оламафрӯз Абдураҳмонов, довари ҷавон, ҳоло ҳакамӣ мекунад ва мо Каримов Муслимбекро хеле хуб медонем. Воқеан ҳам Муслимбек Каримов аз дастаи Хатлон 1 бисёр ҳам руҷӯъ кард ва дар дақиқаи аввали муборизааш муваффақ шуд ва бисёр ҳам олӣ. Насиби Каримов Муслимбек даъват карда мешавад Ҷамшеди Нуралӣ, Бозоров Зиёвиддин. Муслимбек Каримов бисёр ҳам ба осонӣ ғалаба ба даст овард. Бисёр ҳам аз худ матонати хуб нишон дод ва дар ин ҷараён хеле ҳам ба осонӣ рақибро дучори шикаст кард ва ба марҳилаи баъдӣ роҳхат гирифт. Вазни 66 килограмм Исозода Ҳасан, Сафаров Идибек, вазни 66 кило. Ҷамшеди Нуралӣ дар даври аввал бо Латипов Раҳмоналӣ қувваозмоӣ кард ва ғалаба ба даст оварда тавонист. Ва ҳоло дар сабқати чорякниҳоӣ Ҷамшеди Нуралӣ бо Бозоров Зиёвиддин аз дастаи Хатлон 2 ҳунарнамоиро оғоз кард. Ҷамшеди Нуралӣ ҳаракати беҳтар кард. Инҷо ҳам метавон ин партофтро ва зари нею дақиқа нипонбаҳогузорӣ кард. Ҷамшеди Нуралӣ дар дақиқаи аввал ғалаба ба даст овард ва ба вохӯрии ниманиҳоӣ баромад. Сафаров Идибек бо Ҳасан Исҳоқзода дар сабқати сеюми чорякниҳоӣ майдондорӣ хоҳад кард. Умедзода Муҳаммадҷовид, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз ноҳияи Мастчоҳ, ҳоло ҳакамӣ хоҳад кард ва мо ҷуфти сеюми рақобатҳои чорякниҳоӣ вазни то 66 килоро манзури шумо мекунем. Дар бозиҳои варзишии Тоҷикистон ҷавонони дигар ҳам муаррифӣ шуданд ва оҳиста оҳиста албатта дар миёни ҷавонон ҳамон чеҳраҳои асил ба камол мерасанд. Ҳасан Исҳоқзода варзишгар бо хилъати сафед аст ва рақиби ин паҳлавон, чун андаке пештар ҳам гуфтем, ки Сафаров Идибек, шогирди Шералӣ Бозоров, дар толори варзишии Паҳлавон тамрин мекунад. Ва агар чунин қиёс ҳам кунем, ин бародарон ҳам Ҳасану Ҳусайн Исҳоқовҳо дар толори Паҳлавон тамрин мегиранд. Яъне ин ду варзишгар бештар якҷоя машқварзӣ мекунанд ва аз усулу аз тактикаи якдигар аллакай хабар доранд. Ёдовар мешавем, ки мо рақобатҳои чорякниҳоиро тамошо дорем. Ба ҳар ду барои кашмакашиҳои беасосашон ҳам дастфишӯриҳои бенатиҷаашон Умедзода Мирзоҷовид шидо дод. Аз нирӯсанҷӣ як дақиқааш аллакай пушти сар гардид Варзишгарон ин лаҳзаҳо чун аз майдон берун мешаванд, акнун барои боз ҳам тақвият ва нишон додани малакаи беҳтар инҷо боз ҳар дуро зарур аст. Вақте ки солиёни дароз дар як ҷо машқварзӣ мекунӣ, аллакай унс ва одат ё дар маҷмӯъ хислатҳои рақибро бо осонӣ аз худ карда метавонӣ. Идибек Сафаров як ҳаракати андаке беҳтарро ҳам инҷо нишон дод, новобаста аз натиҷаи сабқати то ин муддат хотима ёфташ. Ва дар маҷмӯъ бисёр ҳам ҳарду эҳтиёткорона амал доранд. Ҳасану Ҳусайн бародарон, инҳо ҳам дар шаҳри Бохтар зиндагӣ мекунанд. Ҳасан аз майдон берун баромаданаш инҷо фикр мекунам фишори рақиб буд, барқасдона набаромад. Инро ҳам Умедзода Мирзоҷовид хуб медонад. Ва чанд роҳи дигар аст ки вақте варзишгар инҷо ҳам барқасдона аз майдон берун мешавад ё ақибнишинӣ мекунад, инҷо ҳам шидо мегирад. Вале дар сурати боз ҳам мубориза ва муқовимат нишон додани рақибаш аллакай фишор оварад ки паҳлавон аз майдон берун шавад, он гоҳ довар боз ҳам хулосаи мушаххаси худро дорад. Идибек як фурсати андаке хуб, аммо ин ҳолати усули сари китф нест. Дигар бора Ҳасан ҳам руҷӯъ мекунад барои гум кардани мувозинати рақиб, аммо Ҳасанро довар шидо дод. Ин маротиба акнун аз майдон берун шуд ва он дафъа бароси Идибек Сафаров пофишорӣ кард, ӯро тела дод ва он лаҳза барқасдона набуд. Ҳасан камарбандро дошту, аммо боз ҳам иштибоҳҳо пай дар пай. Инам фикр мекунам ки Идибек дар раванди талош рақибро маҷбур кард нодуруст доштани рақиб. Инҷо ҳам паҳлавон Ҳасан доштани нодурусташ шидои сеюмро ба миён овард ва ҳамин тавр Сафаров аз ин давр ба марҳилаи ниманиҳоӣ баромад. Дар вазни то 66 кило ҳоло мо мебинем ки Муборак Қадамов Фирдавс аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо ҳамроҳии Суфиев ҳоло майдондорӣ карда истоданд. Муҳаммадамин Хатлон 1, Масуди Аҳмадзод Эрназаров Муҳаммадамин, вазни 73 килограмм. Муборак Қадамов дар дидори аввал Азимҷон Асадовро дучори шикаст намуд аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва ҳоло дар сабқати чорякниҳоии Муборак Қадамов бо Баҳром Суфиев нерӯ санҷида истодааст. Охирин муборизаи паҳлавонон ин ҷуфти чоруми даври чорякниҳоии вазни то 66 кило ҳаст. Бо ҳамин тартиб акнун Муслимбек Каримов бо Ҷамшеди Нуралӣ, Идибек Сафаров акнун бо ғолиби ҳамин ҷуфт дар қувваозмоиҳои ниманиҳоӣ дидор анҷом хоҳанд дод. Умедзода Фаридун бародараш аст. Умедзода Мирзоҷовид, довари ҷавон аз ноҳияи Масчоҳ, дар хусуси рушди мактаби гӯштини ҷудои ноҳияи Масчоҳ ин ду бародарон бисёр саҳмашон бузург аст ва зари ҳаст дар ин ҷараён. Баҳром Суфиев ҳарифро Ба осонӣ инҷо ҳам маҷбур кард, ки иштибоҳ кунад, аммо дар раванди амалкарди партерӣ худ таваҷҷӯҳ надорад ва як унсури хеле таъсирбахш ин ҳам бетарафӣ ё амалӣ накардани ана ҳамон се самти асосӣ дар ҳолати партерӣ паҳлавонони моро ҳамеша фарогир аст. Барои равнақи ҷудо берун аз Тоҷикистон ин бисёр нақши бузург дорад. Варзишгарони мо инро бояд хубтар донанд ва боз ҳам фарқияти гӯштинҳои дигарро ҳам агар мо боз инҷо ҳам эътибор диҳем, танҳо бояд паҳлавоне ки дар ҷудо аст ҳамин дар ҳамин гӯштин боқӣ монад ва хулоса ба гӯштинҳои дигар, ба рақобатҳои дигар таваҷҷӯҳ накунад ва дар чемпионатҳои дигари кишвар, ман дар назар дорам дар гӯштини миллӣ ва гӯштини самбо, иштироки паҳлавонони гӯштини ҷудо комилан бояд қатъ карда шавад, он варзишгароне ки узви тими ҷудои кишваранд. Баҳром алон дар вақте буд, дар лаҳзае буд, ки Баҳром метавонист аз худ андаке маҳорати дигар нишон диҳад, ҳарифро барои дарёфти имтиёзи вазаре дар ҳолати партерӣ инҷо ҳам дарёбад, аммо ин корро накард ва дар вақте ки хеле ғайриимкон аст, хост ки ин лаҳза боз ба ҳолати ҳамон асекоме таваҷҷӯҳ кунад. Муборак Қадамов Фирдавс, варзишгари дастаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ҳоло дар муқобили чемпиони ҳафткаратаи кишвар Баҳром Суфиев кори бо муваффақонаро анҷом надода истодааст ва рафти мубориза хеле ҳам акнун ҷолибтар мешавад. Фикр мекунам дар ҷараёни нерӯсанҷиҳо имрӯз мебинем, ки аллакай ҷавонони дигар минтақаҳо ба истиснои варзишгарони шаҳри Душанбе андаке дар ҳолатҳои ҷолиби ҳамрост будан ва партерӣ боз ҳам мушкилӣ доранд. Ҳоло барои хотимаи 25 сонияи дигар бояд ана ҳамин чеҳра Муборак Қадамов Фирдавс таваҷҷӯҳи дигар дошта бошад. Баҳром бошад баръакс, ӯро дар марҳилаи дигар ман фикр мекунам, ки рақиби андаке қавитар интизор аст ва аз ин марҳила Баҳром ба осонӣ мегузарад ва дар марҳилаи баъдӣ хоҳем дид, ки ин чеҳра бо кӣ нерӯсанҷӣ мекунад. Ҳоло 27 сонияи дигар вақт дорем. Биёд акнун ба ин таваҷҷӯҳи дигар дошта бошем. Ай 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 ай, воқеан ҳама ба ростӣ ман гумон надоштам. Ба ростӣ ин фурсат ва ин лаҳзае ки дар ҳақиқат ҳам Муборак Қадамов собит карда, сония нақш дорад. Ай ай ай, андаке мо маъзарат аз бинандаи Заки пешдастӣ кардем, аммо боз ҳам Баҳром дигар бора ин гуфтаҳои моро тақвият дод ва вақте ки боз ҳам мубориза бурд, вақте ки имтиёзро аз даст дод ва ба навори такрорӣ таваҷҷӯҳ мекунем, ки Баҳром ҳоло ин натиҷаро сазовор ҳаст ё на. Оринҷ агар такияш лоақал ба ин самт бошад, аллакай ин ҳам дар ҷудо вазаре ҳаст. Баробарӣ ба миён омад. Ой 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 ой, ҷолибтарин фурсат а? Ана бубинед, ки дар ин сонияҳои башумор чӣ гуна паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон таваҷҷӯҳ кард. Биёед, як бори дигар бубинем аз ин ҳолат. Бисёр ҳам ҷолиб, чӣ таваққуф буд ё чӣ гуна, ки дасти Баҳром Суфиев. Баҳром баросӣ ой, рақибро ин ҷо бисёр нодида гирифт. Ана ҳамин тартиб як кӯшиши дигар дар вақти изофа, аммо барои пирӯзӣ ё музаффарияти варзишгари шаҳри Кӯлоб ин замина гузошта наметавонад. Ва акнун вақти боқимондаро хоҳем дид, яъне дар вақти изофа ва имтиёзи тиллоиро кадоме аз ин варзишгарон ба даст меорад. Фирдавс Муборак Қадамов дар 24 сонияи охир масъулият эҳсос кард ва комилан гӯштини худро дигар намуд. То ин муддат Фирдавс ростӣ он қадар гӯштини хуб ҳам нагирифт, пассивтар буд. Шидо ба ҳарду. Ба рафти мусобиқа, албатта, боз ҳам фикр мекунам, масъулияти дигарро бояд ки зам кунанд, яъне бештар ҳам суратафзоиро зам кунанд, масъулиятро эҳсос намоянд. Хубтараш ҳамин аст. Дар хусуси маҳорати Баҳром гуфтем, ки паҳлавоне, ки дар самбо, дар гӯштини миллӣ ва ҷудо хеле истеъдоди хуб дорад. Баҳром ҳоло аз Муборак Қадамов имтиёзи тиллоиро гирифта натавонист, ҳарчанд ки имконияти боз ҳам хубтар ҳам дошт. Баҳром дилпурона умед дошт, ки он 24 сония пушти сар мешавад ва даст боло мегардад, аммо чунин нашуд. Муборак Қадамов як ҳаракатеро анҷом дод ва дигар бора ҳам партофташ. Ман фикр мекунам, хеле сазовор буд ба ҳамон натиҷаи беҳтари вазарӣ. Акнун ин ба салоҳияти кори доварон вобастагии зиёд дорад. Ой, аз ҳисоби силсила шидоҳо Баҳром Суфиёв дар ин дидор ғалаба ба даст овард ва паҳлавони шаҳри Кӯлоб ба марҳилаи ниманиҳоӣ баромад. Бо Идибек Сафаров акнун Баҳром Суфиёв майдондорӣ мекунад. Муслимбек Каримов бо Ҷамшеди Нуралӣ, Идибек Сафаров бо Баҳром Суфиёв дар вохӯриҳои ниманиҳоӣ вазни то 66 кило дидор анҷом медиҳанд. Ана ҳамин партофтро ман дар назар доштам. Воқеан, паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз худ як маҳорат ва матонати ҷолибро ҳам нишон дода тавонист. Вазни 73. Дар вазни то 73 кило ҳоло Масуди Аҳмадзод бо Эрназаров. Маҳмадамин Эрназаров, ин варзишгари дастаи Хатлон як аз шаҳри Бохтар аст ва Масуди Аҳмадзод аз дастаи Душанбе, паҳлавоне, ки хилъати сафед дорад. Масуди Аҳмадзод ҳоло таваҷҷӯҳаш барои фишороварӣ ва боз ҳам бо суръат ҷараён гирифтан ин ҳолат набуд. Ба ҳарду ҳам Суҳайлӣ, довари Дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз шаҳри Кӯлоб шидо медиҳад. Насабаш дар хотир намондааст, аммо Суҳайлӣ дар ана ҳамин вазн, вазни 73, қаблан дар вазни 66, баъдан дар вазни 73 кило хеле майдондории хуб ҳам мекард ва дар чемпионатҳои кишвар миёни ҷавонон ва баъдан бузургсолон ҳам хеле намуна буд дар ба даст овардани зинаҳои ифтихорӣ ва ҷоизадори чандкаратаи чемпионати кишвар дар риштаи гӯштини ҷудо ва самбо ва гӯштини миллӣ ҳам ҳаст. Ҳаракат дар ҳолати партерӣ суст мешавад. Ин беморӣ хеле ва хеле қадимаи паҳлавонони тоҷик аст, ки бояд шифо ёбад. Боз ҳам дар талоши варзишгарон инҷо ҳам андаке ҳаракати тезтар лозим аст, андаке ана ҳамон суръатнокӣ. Ва варзишгарони мо ин корро ба тарзи дигар бибинед, як баробарӣ доштан инҷо ҳам варзишгар танҳо ҳақ дорад, ки сонияҳои ба шумори муайяншударо инҷо ҳам ба инобат гирад ва суратафзоӣ кунад. Ҳолати ба тахтапушт нест. Акнун ҳаракати дигаре инҷо ҳам довар ишораи дасти худро нишон медиҳад барои оғози ин амали партерӣ, аммо инҷо нест, чизе нест. Ҳарду шидо доранд, ҳарду ҳам. Ва Масуди Аҳмадзод акнун барои фишор додан ва боз ҳам таслим намудани рақиб тавассути даст андаке кӯшиш кард, муваффақ нашуд. Мо албатта марҳилаи дуюми сабқатҳои паҳлавононро дар вазни то 73 кило дар бозиҳои варзишии Тоҷикистон манзури шумо намуда истодаем ва ҳоло ҳам дар раванди муборизаи ҳарду паҳлавон мо боз ҳам иштибоҳ, яъне боз фурсатҳои хубе ки барои тамошобинон ва дар маҷмӯъ барои худи паҳлавонон ҳам лозим аст, кам ба назар мерасад. Ҳар қадаре ки бештар чорабиниҳо доир шаванд, ҳар қадаре ки тамрин бештар шавад, такмили маҳорат воло меравад ва суст. Барости мо бархе аз паҳлавонон албатта арзанда ҳастанд ва бархе аз варзишгароне ки аз дигар минтақаҳои кишваранд, барости дар ҷудо суст ҳунарнамоӣ доранд. Ҳолон ки мо аз инҳо боз ҳам аз ин ҳам суратафзоӣ ва аз ин ҳам бештар боз касбияти волоро интизорем. Вақти асосӣ ғолибро муайян накард. Паҳлавонон акнун дар вақти изофа боз талоши дарёфти имтиёзи тиллоӣ хоҳанд кард. Масуди Аҳмадзод ҳоло қомати инҷо ҳам баландтар дорад. Агар мо биёед як бори дигар агар таваҷҷӯҳ кунем, Масуди Аҳмадзод ин аз дастаи шаҳри Душанбе алон ҳунарнамоӣ дорад ва баросӣ ба як паҳлавони ноҳияи Хуросон бисёр ҳам маздури шабоҳат дошт, аммо аз шаҳри Душанбе ҳунарнамоӣ дорад. Ин маротиба ҳам як дудилагӣ ҳаст ё нест, Суҳайлӣ ҳам фикрашро иваз мекунад. Маҷбур аст дигарбора барои тасдиқи андешааш ба наворҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ кунанд. Фикр мекунам буд китфи чапаш андаке такякунанда ба ҳолати Ба ҳолати ҳамон самти тахтапушт. Ин фикри ман аст, шояд иваз бошад ё дар баробар ин ҳам ва паҳлавоне ки бубинед воқеан ҳамчунин буд. Довар баҳогузорӣ кард, андешаи ман ботил набаромад. Биёед як бори дигар ба ҳамин самт таваҷҷӯҳ мекунем ва холисона ҳам инҷо Масуди Аҳмадзод ин лаҳзаҳоро дигарбора ҳам чун Фирӯз Бахтибеков манзури мо кардан коргардон ва мо ҳам дақиқияти сухани худро бори дигар собит намудем. Сабқатҳои чорякниҳоӣ вазни то 73 килоро мо албатта баъди чанд лаҳза боз манзури шумо мекунем. То ин муддат албатта ду ҷуфти дигар бояд нерӯсанҷӣ кунад дар зергурӯҳи С ва Д ва бархе аз паҳлавонон аллакай дар даври аввал озод буданд ва онҳо дар марҳилаи чорякниҳоӣ қарор доранд. Ба ҳамон тартиби дуруст бояд ки ба майдон бароянд ва довар ба ҳамин хотир ҳарду паҳлавонро Маҳмудов ва ҳарду ҳам ҳамнасабанд. Маҳмудовҳо ҳоло дар майдон. Саъдуллоев Муҳаммад. Маҳмудов Фаррух аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, Ҷовид Маҳмудов аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Анвар Умаров мураббии шаҳри Бохтар. Аслан ин ҳам мактаби варзишии ноҳияи Балҷувонро бо муваффақона анҷом додааст. Агар як бори дигар мо аз ин самт таваҷҷӯҳ кунем, андаке барои мо ҳам мушкилтар шуд. Ин партов чӣ гуна аст? Ду Маҳмудов ҳоло дар майдон. Коргардан агар моро эҳсос мекарду боз ҳам аз канори дигари сабт шуда ин ҳолатро ва довар вазари баҳогузорӣ мекунад. Ба Ҷовид Маҳмудов довар имтиёз дод. Паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон пешсаф шуд. Фаррух Маҳмудов ин варзишгаре ки алон бояд бо қомати рост ҳаракатҳои дигари худ албатта инҷо иштибоҳи худро ислоҳ кунад. Ҷовид боз ҳам фишорро дар муқобили рақибаш дар дақиқаи дуввум ҳам дучанд менамояд. Оҳиста оҳиста албатта мо ба марҳилаҳои асосӣ наздик мешавем, ба сабқатҳои ҷолиби албатта паҳлавонон дар бозиҳои варзишии Тоҷикистон. Фаррух Маҳмудов ҳоло кӯшиш кард. Ҷовид бошад барои ҳаракати дигари партерӣ андаке таваҷҷӯҳ намуд, комёб нашуд. Ҳолати боз ҳам рост будан ба миён омад. Дар бораи албатта нозукӣ ва боз ҳам фалсафаи гӯштини ҷудо зарурати такрор нест, ки бисёр ҳам хуб аст, тамошобоб аст. Яъне ҳаракатҳо бидуни ист бояд инҷо ҷараён гиранд. Ана ҳамин тартиб, ана ҳамин тавр. Зебо, кӯшиш, масъулият, таваҷҷӯҳ барои ҳаракати аввал, кӯшиши дуюми ҳолати рост будан, ҳаракатҳои партере ва дар маҷмӯъ фалсафаи ғании гӯштини ҷудо дар 4 дақиқаи боз вақти асосие ки мо мебинем, албатта дар сатҳи ҷаҳонӣ он қадар касбияти олии паҳлавононро ва моро ҳам зарур аст ки ҳамқадами замон бошем. Барои ҳамқадами замон будан акнун аз имрӯз мо аз ҳамин майдони наврасӣ ва баъдан ҷавонӣ оҳиста оҳиста ба ҳунари худ боз ҳам такмил бахшем. Ҷовид кӯшиш карданда ки раванди доштани дасти чапи рақибро сарфи назар намуд. Ана ҳамин аст иллат. Афтид, кор ба поён мерасад, матлабҳо амалӣ намешаванд ва интизори боз ҳам дигар бора ба ҳолати рост даъват намудани доварро инҷо ҳам пазмон мешаванд, интизор мешаванд. Бале, чунин ҳам ҳаст. Ҳолон ки бо се унсури дигар, се омили хеле ва хеле мусоидаткунандаи пирӯзӣ дар партер мавҷуд аст. Доштани рақиба тахтапушт, буғӣ кардан, лат додани даст, инҳо яке аз ҳамон омилҳои муҳиму аввалдараҷаи комёбии варзишгарон дар ҳолати ҳаракатҳои заминӣ ба ҳисоб мераванд. Ҷовид фаъолтар аст баростӣ, новобаста аз имтиёзи доштааш. Ҷовид Маҳмудов боз ҳам талош мекунад, ҳолон ки бояд паҳлавони хилъати сафед дошта Фаррух Маҳмудов дучанд мубориза барад. Қуввааш камӣ мекунад. Ҷовид аз майдон берун шуд. Умар бале инро ҳам хеле хуб мушоҳида кард ва ӯшидо дод. Чунин ҳам ҳаст. 5, 4, 3, 2, 1 ва тамом. Вақт анҷом шуд, анҷом ёфт. Ҷовид Маҳмудов бо як партофти ҳамон сари вақтияш хеле ҳамон натиҷаи муваффақиятро то ба охир нигоҳ дошта тавонист ва ин паҳлавон ба вохӯрии ниманиҳоӣ баромад. Ғолибият насиби Маҳмудов Ҷовид, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Паҳлавони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар даври дуввум ҳам зафар ёфт, дар даври аввал озод буд. Ҳар ду ҳам Фаррух ва ҳам Ҷовид озод буданд ва дар даври чорякниҳоӣ рақобатро инҷо анҷом доданд ва Ҷовид Маҳмудов акнун иштирокчии марҳилаи ниманиҳоӣ шуд ва бо Масъуди Аҳмадзод дар сабқати ниманиҳоӣ дидор анҷом медиҳад. Ин ҳамон лаҳзаҳои беҳтарин ва партофтҳои ҷолибу хотирмони рақобати паҳлавонон буд. Шукронов Қоим, Тошов Муҳаммад Иқбол. Муҳаммадраҳим Сарахонов, ин чеҳраро мо акнун дар мусобиқоти мухталифи ҷудо, самбо, гӯштини миллӣ ва зари бисёр ҳам хуб. Муҳаммадраҳим Сарахонов ба осонӣ рақибро дар ин ҷо фиреб дод, яъне фишор ҳам овард, корро хуб анҷом дод. Барандаи медали биринҷии мусобиқоти қаҳрамонии Осиё миёни наврасон дар ҷудо ва ҷоизадори мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар гӯштини кураш. Саъдуллоев рақиби ӯ Бисёр ҳам ба саросимагӣ роҳ дод. Албатта ду сабқати чоряк ниҳоӣ боқӣ мондааст. Инҳо ҳам миёни паҳлавонони ҳоло сурат гирифта истоданд, ки аллакай мо боз ҳам бисёр дар рафти нерӯсанҷӣ дар давоми сабқати имрӯза дидем, ки чӣ гуна Саъдуллоев дар муқобили Муҳаммадраҳим Сарахонов дар сабқати чори як ниҳоӣ чӣ ҳолат бисёр ҳам Саъдуллоев рақибро дар ҳолати мусоид дарёфт, таслим намуд ва Сарахонов, ки вазари баҳогузорӣ шуда буд, инҷо дучори шикаст гардид. Даъват карда мешавад Шукронов Қоим Тошов. Саъдуллоев Муҳаммад акнун дар рақобати 4-1 ниҳоӣ қарор дошт ва Муҳаммадраҳим Сарахоновро мағлуб кард. Дар ибтидо дидем, ки ӯ ноком шуда истода буд ва баъдан амалкарди партери биёед таваҷҷӯҳ мекунем, чӣ гуна ҳарифро буғӣ кард. Тайёрӣ бина вазни 60 кило. Ва Ҷумъабек Шоҳидов, довар аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ин лаҳзаро пайхаст кард ва бубинед, ки чӣ гуна акнун рақобатҳо ҷолибтар мешаванд. Қоим Шукронов аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Наврӯз Каримзодро ин паҳлавон мағлуб кард. Шукронов Қоим аз ноҳияи Дарвоз аст. Гулҳисайн Шукроновро мо хеле хуб медонем. Фарзанди ана ҳамон собиқ паҳлавони овозадори вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Қоим Шукронов ҳаст, ки дар бошгоҳи варзишии Вастан тамрин мекунад. Ва дар хусуси рақобати Муҳаммад Иқбол Тошев метавон гуфт, ки як мактаби қавии гӯштини ҷудоро ҳам таҳти роҳбарии мураббиёнаш Фаридун Умедов ва Умедзода Мирзоҷовид хуб пушти сар кард. Тӯли 7 сол аз овони наврасӣ дар Чирчик дар мусобиқаҳои зиёди Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Қазоқистон ҳам Муҳаммад Иқбол Тошев ҳунарнамоӣ карда буд, муваффақ ҳам шуда буд. Ва дар ой вазари дақиқан ҳам Муҳаммад Иқбол дар ин ҷараён ин ҳолати хеле хубро, муносибро ҳам дарёфт ва комилан аз худ маҳорати баланд нишон доду аллакай ба пеш гузашт. Шукронов пеш аз ин гуфтем, ки Наврӯз Каримзодро шикаст дод. Баъди ин Муҳаммад Иқбол Тошев дар оғози сабқати имрӯза бо Қоим Шукронов рӯбарӯ шуд, чунки дар даври аввал дар сабқатҳои 8-1 ниҳоӣ паҳлавони Масчоҳ озод буд. Нест инҷо ҳам кӯшиши рақиби ӯ Қоим Шукронов ягон натиҷаи беҳ ба бор наовард. Муҳаммад Иқбол Тошев акнун оҳиста оҳиста ба сӯи пеш меравад. Дар вохӯриҳои 4-1 ниҳоӣ ин паҳлавонон қарор доранд ва баъди ин акнун чун мебинем, ки боз Сарахонов бо Саъдуллоев рақобат кард. Саъдуллоев аз ин марҳила натиҷаи беҳтарро ба даст овард, ба вохӯрии ниманиҳоӣ баромад ва интизори ғолиби ҳамин ҷуфт аст, ки дар сабқати ниманиҳоӣ бо ӯ вохӯрад. Имконияти Муҳаммад Иқбол Тошев акнун хуб аст, новобаста аз оне ки боз 1,5 дақиқаи вақти асосӣ боқӣ мондааст. Қоим Шукронов Роҳи муборизаро бояд комилан дигар кунад, агар хоҳад ки дар вохӯрии ниманиҳоӣ бо Саъдуллоев Муҳаммад нерӯ санҷад. Аммо Муҳаммад Иқбол Тошев ҳам дар майдон нафари тасодуфӣ нест. Мураббии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон инҷо ҳам ба Қоим Шукронов тавсия медиҳад, ки корро дар ин самт андаке боз ҳам пурзӯртар кунад. Аммо Тошев бисёр бо ҷиддият рақобат дорад, аз имкониятҳои рақиб инҷо ҳам боз фишорҳои дигарро, муқовимати дигарро нишон медиҳад ва ин ҳолатҳоро зуд-зуд бартараф мекунад. Муҳаммад Иқбол Тошев дуюмин шидо мегирад. Аммо Фаридун Умедов эътироз дорад аз ин ҳолат, ки чаро ба Муҳаммад Иқбол Тошев шидо доданд. Фаридун Умедов худ бисёр ҳам мураббии хушсалиқа аст. Ин собиқ паҳлавони гаронвазни вилояти Суғд дар чемпионати мамлакат дар гӯшини ҷудо, самбо, дар бозиҳои варзишӣ ва бештар ҳам таҷрибаи ғанӣ дорад ва алон ба ҳайси мураббӣ фаъолият мекунад. Биёед бибинем, ки чӣ гуна ба Муҳаммад Иқбол Тошев довар шидо дод, барои кадом амалаш. Қоим Шукронов инҷо руҷӯъ кард, ки ҳарифро ба ин самт ҳавола кунад ва метавонад дар ин ҷараён андаке боз назари дигар дошта бошад довар. Қоим Шукронов довар аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аст. Ҷумъабек Шоҳидов андаке таваққуф барои ҳамон фурсати охирине, ки мо дидем. Дигарворо ҳам метавонем ягон қоидаи, ягон амалҳои ғайриқоидаро мо бароси инҷо мушоҳида намекунем. Ва чун аз майдон берун шудан, Муҳаммад Иқбол Тошев худдорӣ кард, дасти худро озод гузошт ва ба ҳар нав инҷо ҳам дифои худро то ба нуқтаи охирин бурда расонид. Ягон тағйирот нашуд дар муҷозоти Муҳаммад Иқбол Тошев ва акнун Қоим Шукронов ин маротиба ҳам руҷӯъ мекунад. Аммо Тошев дар ин лаҳза хост, ки боз ҳам ба ҳамон ҳаракат ё амали партерӣ руҷӯъ кунад. Дақиқаи охирин Қоим бештар мубориза мебарад. Бисёр ҳам имконпазир аст ҳолати ба тахтапушт нигоҳ доштан барои Муҳаммад Иқбол Тошев муваффақият меорад. 10 сония барои Муҳаммад Иқбол кофист, 10 сония кофист. Аммо ин вазъиятро паҳлавони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бартараф кард, пои ҳарифро дошт. Вақте ки дар ҳамин вазъият бошад, албатта ин ҳисобида намешавад. Бояд пои Муҳаммад Иқбол Тошев инҷо ҳам озод бошад, ки амалкарди ба тахтапушт нигоҳ доштани Муҳаммад Иқбол ба ин навбат гирифта шавад. Фаридун Умедов бисёр ҳам худро дошта натавонист, истодагарӣ карда натавонист, ҳаяҷони бештар ӯро фарогир буд. Бисёр рақобати ҷолиб, бисёр сабқати пуршиддат ва акнун Муҳаммад Иқбол Тошев инҷо андаке боз ҳам акнун довар таваҷҷӯҳ мекунад ба ҳамин нуқтаи ниҳоие, ки Муҳаммад Иқбол дифоъ кард ва эътироз доранд, ки ба Муҳаммад Иқбол шидо диҳанд. Фаридун Умедов ҳаҷме ишора мекунад, ки вақт 6 сонияи дигар аст ва одатан дар ин 6 сония дар аксари мусобиқаҳои сатҳи бошукӯҳ албатта муҷозот шудан ё шидо доданро комилан инкор мекунанд. Чунин лаҳзаҳоро баросӣ мо кам мушоҳида мекунем. Самти муборизаро биёед як бори дигар ҳамин ба ҳамин лаҳза таваҷҷӯҳ мекунем. Шукрон Қоим Шукронов ин ҳолат боз ба даст ишора дорад, ки варзишгар, аммо боз ҳам довар ягон ишорае накарду шидо дорад Муҳаммад Иқбол Тошев. Дигар бора Тошев бо инҷо рақибро дар ҳолати мусоидкунанда акнун дошт, аммо кофист, ки инҷо вақт ҳам анҷом меёбад. Ҳамон имтиёзи аввалаи паҳлавони Мастчоҳ заминаи асосиро ба вуҷуд овард ва Муҳаммад Иқбол Тошов аз сабқати 4-1 ниҳоӣ ба даври ниманиҳоӣ баромад. Даъват карда мешавад вазни 60 килограмм. Вохӯрии тасаллобахш даъват карда мешавад. Тайёрӣ бинад вохӯрии тасаллобахш Шарифзода Ҷасур, Имомназаров Иброҳим. Рақобатро боз ҳам мо инҷо тамошо мекунем. Қувваозмоиҳои паҳлавонони вазни то 60 килоро. Ҷараёни сабқатҳо собит карданд, ки инҷо кадоме аз варзишгарон ба зинаҳои арзанда, ба мақомҳои шоиста сазовор ҳастанд. Боқиев Худойбахш Боқиев, варзишгари вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, бо ҳамроҳии Собирзода ҳоло нерӯсанҷӣ дорад. Талоши паҳлавонон акнун дар дақиқаи аввал самаровар нест. Боз ҳам мо ба вақти боқӣ монда таваҷҷӯҳ мекунем дар марҳилаҳои, албатта аз ин пештар дар сабқатҳое ки мо дидем, варзишгарон бо тамоми нерӯ ва талошу кӯшишҳои пайвастаашон тавонистанд, ки марҳилаҳои асосиро хуб анҷом диҳанд ва Боқиев Худойбахш дар даври аввал озод буд. Баъдан ин паҳлавон боз ҳам ҳамроҳи Хайруллоев Муслиҳиддин ба вохӯриҳои 4-1 ниҳоӣ баромад, мубориза бурд, комёб ҳам шуд. Ва ҳоло боз Собиров дар сабқати ниманиҳоӣ қарор дорад. Имконияти андаке беҳтар ҳам буд. Ҳарду паҳлавон муҷозот шуданд. Дигар бора ҳам биёд бибинем, ки Собирзода Зариф Назриев ишора мекунад, ки Саъдӣ Собирзода, паҳлавони шаҳри Душанбе, акнун ба қувваозмоӣ пардозад ва Аминҷон Холов аз дастаи Хатлон 2 рақиби аввали Саъдӣ Собиров буд. Баъдан ҳам Ашурзода Мустафо бо ин паҳлавоне, ки ҳоло мебинем, нерӯсанҷӣ кард ва Боқиев ҳам бо як ғалаба ва дар як давр, ки озод буд, ба ин марҳила Худойбахш роҳ ёфта тавонист. Дар давоми мубориза боз ҳам бибинед, ки ҳаракатҳо хеле хубтар шуданд, аммо натиҷа нест. Камарбандро дуруст мекунад Зариф Назир, ҳам фикрашро инҷо боз ҳам хулосагирӣ хоҳад кард. Андаке дар рафти муборизаи паҳлавонон кам таҷрибагӣ ба назар мерасад. Ҳаракати хуб ҳаст. Боз ҳам дигарбора мебинем, ки Собирзода ва Боқиев ҳам Худойбахш хуб талош кард. Фикр мекунад, аз ҳамон сулолаи Боқиевҳои ноҳияи Ванҷ аст. Ёқуб, Бежан, Боқиевҳо ва шояд албатта имрӯз ҳам мероси сулолаи паҳлавонӣ хеле ва хеле зиёд аст дар Тоҷикистон ва махсусан дар ноҳияҳои кӯҳистони дурдаст ҳам ин аллакай анъана шудааст. Ва зари ба Худойбахш Боқиев. Акнун боз як ҳаракати дигари Собирзода. Инҷо бояд натиҷаи ҳамин лаҳзаина барояш муфиду муҳим аст. 23 сонияи дигар. Худойбахш Боқиев пояш андаке осеб дидааст, аммо ба ёрии таъҷилии тиббӣ фикр мекунам ниёзманд нест. 22 сонияи дигар. Ой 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 ой, Собиров ҳам бисёр талош дорад, ки натиҷаро баробар созад. Пеш аз оне ки аз ин вартаи мушкилӣ раҳо ёбад, Собирзода бояд натиҷаро баробар кунад. Зарурати баргузории мусобиқаро дар вақти изофа бояд ба миён оварад ва баъдан талош кунад. Ва Боқиев Худойбахш баръакс. Ва ҳамин тавр ҳам шуд. Боқиев ғолибият насиби Боқиев Худобахш. Боқиев довари болои гилем Қаландар ва Шоида дар ин дидор ғалаба ба даст овард, ба марҳилаи охирин роҳхат гирифт ва мо баъди андаке боз нерӯсанҷиҳои ҷуфти дуюмро дар сабқати вазни то 60 кило манзури шумо хоҳем кард. Вазни 66 кило вохӯрии тасаллобаш. Боқиев вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба даври чун баъди роҳ ёфтанаш ин барои албатта дарёфти зинаи сеюм аст. Дастаи Хатлон 2. Сабқатҳои тасаллобахшро албатта мо ҳоло тамошо дорем. Аз бинандаи Заки маъзарат, ки чунин дастрасии сурат маҷлис ва бархе аз ҳолатҳое, ки инҷо ҳам ба имкониятҳои техникӣ мо боз ҳам таъсири дигар мерасонад. Ва боке нест инҷо, чун гуфтем, ки Боқиев Худобахш ғолиб шуд, ягон ҷои иштибоҳ ҳам нест. Дар муқобили Собирзода хуб ҳунарнамоӣ кард. Ба марҳилаи барои дарёфти ҷоизаи ифтихорӣ албатта ҳаққи муборизаро пайдо кард. Ва Шарифзода бо ҳамроҳии Имомназаров ҳоло дар рақобати тасаллобахшон қарор доштанашон албатта як итминони онҳоро ҳам барои боз фардои дастовард қавитар месозад. Шоҳида Қаландарова фикрашро ҳоло баён месозад дар хусуси хотимаи амалии охирини паҳлавонон Шарифзода ва Имом Назаров. Шиду ба ҳарду, бале, рафти мубориза бояд андаке суръатнок бошад, ҷолибтар бошад. Дар ҷудо из кардан таваққуф намудам ва зари дақиқ ҳам Шарифзода ин корро хуб анҷом дод. Ҷасур паҳлавони, биёд бибинем, ин дақиқан фикр мекунам ягон ҷои иштибоҳ ҳам нест. Ин арзанда аст ба вазари, дақиқ вазари аст. Ин ягон ҷои баҳсу гуфтугӯ ҳам надорад. Ва чаро таваққуф шуд? Ба рафти мубориза ман фикр мекунам ки бия дигар бора ҳам агар боз ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ба бидуни ис буд, чӣ ҷои баҳсу гуфтугӯҳо, аммо ин кор шуд. Ипон, бале, ғалабаро дар ин давр Шарифзода Ҷасур гардид. Бале, ғалабаро ин паҳлавон ба даст овард аз сабқати тасаллобахш. Ман ба фикри Шоҳида Қаландарова бештар розиям. Бароси инҷо комилан вазари аст. Ва хулосаи боз ҳам доварон инҷо ҳам боз он дақиқияти корро чун хубтар медонанд. Бигузор. Тайёрӣ бинад Исозода Ҳусейн. Таваҷҷӯҳ мекунем ҳоло барои боз ҳам маърифи варзишгарони дигар. Паҳлавононе ки албатта дар сабқатҳои тасаллобахш ширкат меварзанд, баъдан ҳаққи муборизаро барои медалҳои биринҷӣ пайдо месозанд ва рақибони онҳо албатта аз он нафароне маҳсуб меёбанд ки дар вохӯриҳои ниманиҳоӣ дучори шикаст мешаванд ва онҳо мустақиман бо ин паҳлавонони муваффақи сабқати тасаллобахш рӯбарӯ мешаванд ва барои ҷоизаи биринҷӣ мубориза мебаранд. Муҳаббату бо ҳамроҳии Бозоров ҳоло дар майдонанд. Паҳлавонони вазни то 66 кило. Зиёвиддин Бозоров хилъати кабуд дорад, варзишгари шаҳри Кӯлоб, ва Муҳаббатов паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Ин Одина Мунавваров. Биёд як лаҳза таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳолати андаке пештара. Аз ин самт он қадар намоён набуд ва дар маҷмӯъ фикрро баён карда наметавонем. Набуд имтиёзе ки барои ин ҳолати арзанда ва боз ҳам фурсати буд ишора кард набуд ва Муҳаббатов дигар бор ҳам собит шуд ва Муҳаббатов партофташ ва зари баҳогузорӣ гардид. Аз нимаи зарурӣ он ҳаракат дигарбора манзури мо нагашт. Боз ба монанди пештара инҷо ҳам Муҳаббатов бисёр руҷӯъ кард, паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Ҳамон ҳолати пешинаро ба амал овард. Аз ин пештар ҳам вазариро чунин соҳиб шуд Шоҳида ниёз дорад ба ҳолати такрор, дубора таваҷҷӯҳ кардан. Паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ҳар ду кӯшиш ҳам як маром, як зайл мубориза бурд. Аммо ҳаракати дигараш инҷо фикр мекунам ки бале, ҳамин тавр ҳам шуд. Ҳаракати дигараш вазаре набуд, ҳамоно натиҷаи пешинаш боқӣ монд. Ҳоло имкон дорад ки бо суръат боз ҳам сари китф ана ҳамин тартиба муваффақ нашуд. Вазари дигар, вазари пон. Бозоров акнун паҳлавони Кӯлоб шаҳр Зиёвиддин дучори шикаст шуд. Муҳаббатов Одина аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар сабқати тасаллобахш ғалаба ба даст овард ва ҳаққи муборизаро барои ҷоизаи биринҷӣ пайдо кард. Довари болои гилем Иззатов Суҳайлӣ. Довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Суҳайли Иззатов аз шаҳри Кӯлоб муаррифӣ шуданд ва Ҳусейн намояндаи Хатлон як, Муборак Қадамов Фурқат, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Муборак Қадамов бо ҳамроҳии Исҳоқзода Ҳусейн дар сабқати тасаллобахш ширкат меварзанд. Исҳоқзода бо хилъати сафед аст. Муборак Қадамов Бухри тасаллобахш вазни 73 кило. Ин вазни то 66 кило аст. Ҳоло мо ба вазни 73 баъди андаке таваҷҷӯҳ хоҳем кард. Исҳоқзода Ҳасан Ҳусайн бародараш аст. Дар хусуси ҳунарнамоии дугоникҳо мо дар гузориши қаблии худ ҳам баён карда будем. Паҳлавони дастаи Хатлон як ва Муборак Қадамов Фирдавс аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар даври аввал Азимҷон Асадовро мағлуб кард. Муборак Қадамов аз Баҳром Суфиев шикаст хӯрд ва Исҳоқзода аз Идибек Сафаров. Ин ду паҳлавон ҳоло дар сабқати тасаллобахш ширкат доранд. Шидо Суҳайли Иззатов ба ҳар ду паҳлавон шидо медиҳад ки суръати муборизаро боз ҳам тезонанд, ҷолибияти рақобати худро дар майдон нишон диҳанд. Акнун Ҳасан Исҳоқов хеле хуб. Ин як ҳаракати дигари Ҳасан Исҳоқов дар ин замина вазаре ҳаст. Хеле хуб. Ва Суҳайли Иззатов ҳам бисёр чобуку чолоку чақонтар аст. Хеле бо ҳаракатҳои хубаш ҳам инҷо бубинед ҳакамӣ мекунад ва зари ба Ҳасан Исҳоқзода дода шуд. Ва акнун Муборак Қадамов ҳоло барои баробар кардани натиҷаи сабқати тасаллобахш бояд кӯшиши дигарбора кунад. Агар мо ба ин нуқта таваҷҷӯҳ кунем, ки паҳлавонон чӣ гуна сатҳу сифати амалҳои худро нишон медиҳанд ва шидо ба ҳарду аз сари остин Ҳасан нодуруст дошт. Нерӯсанҷӣ боз ҳам ҷараён мегирад. Боз Ҳасан дар ин радиф таваҷҷӯҳи амалҳои партериро намекунад. Муборак Қадамов бошад ҳам аз ҷиҳати надоштани имтиёз ва ҳам хавфи шидои сеюминро ҳам таҳдид мекунад. Ҳасан дигарбора ба ҳалуки берун эътибор дод, комёб нашуд. Ва гӯштини Ҳусайнро мо дидем ба росӣ, ки дар ҷашни имсолаи Наврӯз дар тантанаҳои гӯштини миллӣ хеле ҳам хуб ҳунарнамоӣ кард. Ва ҳоло мебинем, ки бародари ӯ дар муборизаи тасаллобахш ҳоло муваффақ ҳам ҳаст. Дигарбора як кӯшиши дигари Муборак Қадамовро ҳам барабас медиҳад. Дар сурат маҷлис Ҳасан навишта шудааст, аммо садое ки ба гӯш мерасад бисёриҳо Ҳусайн гуфта муаррифӣ доранд. Шояд Ҳусайн ба ҷои Ҳасан ба майдон баромада бошад. 18 сония. Паҳлавонони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои мубориза дар марҳилаи ниҳоӣ ба ростӣ имрӯз дар вазнҳои 60, 66 73 кило муваффақ нашуданд. Акнун барои зинаҳои сеюм ҳам талош доранд, ки сабқати тасаллобахша хуб анҷом диҳанд. Бо онҳо ҳам муяссар намешавад. Ҳасан Исҳоқзода хилъати Каримзодро ба бар кардааст. Аллакай ин аз навиштаҷоташ маълум аст. Биёед бибинем, ки чӣ гуна вазариро ба даст овард. Назаров ва Маҳмудов ҳоло ба майдон меоянд. Эрназаров Хатлон 1, Маҳмудов Элназаров, на Назаров, Эрназаров. Ҳатто дар хусуси такрори ин насаб ҳам мо дар чемпионати Осиёӣ, ки соли сипарӣ гардида дар ноҳияи Ҷаббор Расулов доир шуд, гуфта гузаштем. Сарахонов Муҳаммадраим намояндаи Душанбе, Шукронов Қоим. Баъди ин албатта боз ҳоло дар сабқати тасаллобахш Эрназаров ва Маҳмудов Фирдавс қарор доранд. Ду нокомҳои сабқатҳои чорякниҳоӣ. Аллакай Маҳсуди Аҳмадзод бо ҳамроҳии Ҷовид Маҳмудов ба вохӯриҳои ниманиҳоӣ баромаданд. Эрназаров дар даври аввал озод буд, дар рақобати дуюм бо Масъуди Аҳмадзод рӯбарӯ шуд, ноком гардид. Ва Фаррух Маҳмудов ин аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, ин ҳам дар даври аввал озод буд ва дар рақобати дуюм аз Ҷовид Маҳмудов шикаст хӯрд. Ду нокомҳои даври чорякниҳоӣ ҳоло дар сабқати тасаллобахш мубориза мебаранд. Ба ҳар ду довар шидо дод. Баробари мубориза инҷо ҳам Эрназаров аввалан хуб доштанро, ё бубинед ки гиребонро ҳам хубтар, дақиқтар медорад, аммо иллаташ дар ҳаракатҳои дигараш аст, ки зуд инро ҳам нишон медиҳад ва хатогиаш аллакай ба назар мерасад. Аз ин албатта Фаррух Маҳмудов як бор хост ки хуб истифода кунад, аммо афзудани суръати нерӯсанҷӣ дар он лаҳза зарур буд, ки аз ҷониби Фаррух Маҳмудов сарфи назар гардид. Сабаби хуб анҷом наёфтани ҳамон амалкарди ҳолати рост будан ҳам ҳаминро дар бар мегирифт. Ва ҳоло ҳардум чун муҷозот шуданд, ҳарду ҳам масъулияташон дигартар шуд. 2 дақиқаи дигар. Ой, як лаҳзаеро нишон медиҳад Суҳайли Иззатов. Дасти худро ончуноне тобиш дод, ки ҳатто паҳлавонон дар ин ай-ай-ай ва зари панҷаҳоро ба тарафи боло неу аниқтараш рост инҷо нишон додан ба матлаб мувофиқтар аст. Эрназаров акнун андаке ба пеш гузашт, соҳиби имтиёзи аввал шуд. Фаррух Маҳмудов акнун вазъияташ баросӣ барои дарёфти имтиёз он қадар хуб нест. Сабаби муваффақ нашуданашро ҳам албатта баён кардем дар хусуси амали ҳолати рост буданаш, ки онро устокорона ва моҳирона истифода намекунад ва дар маҷмӯъ акнун фишорро бояд зиёдтар кунад, роҳи дигар надорад. Фаррух инро аз мо беҳтар медонад, акнун таваҷҷӯҳ мекунад аз гиребони рақиб доштанро. Инҷо аз ҳар ду гиребон доштан ба манфиати кор нест, аммо гоҳ-гоҳ паҳлавонон ҳам ин корро одати доимии худ қарор медиҳанд ва дар раванди мубориза баъдан корро ранги дигар мебахшанд ва ба самти дигар руҷӯъ хоҳанд кард. Таваҷҷӯҳ истед. Мате Суҳайли Иззатов хулосагирӣ карданаш дар раванди ин сабқат зарур аст, чунки чун вақте дар ихтиёр дошта ҳам пай дар ҳам инҷо ҳам иштибоҳ аст. Маълум аст, ки Фаррух ин корро хубтар медонад. Дигар бора ҳам аз ин самт Маҳмудов бояд барои нуқсу камбудиҳои худ бештар мубориза барад, чунки ду шидо дорад ва ҳамчунин хавфи шидои сеюм ҳам новобаста аз оне ки таҳдидаш мекунад ва зариро аз даст додааст. 19 сония. Эрназаров дар сабқати тасаллобахш руҷӯъ мекунад. Боз ҳам Фаррух Маҳмудов роҳи дарёфти фурсати муносибро пайдо накард. Сонияҳои хеле кам дар ихтиёр доранд ва бо ҳамин тартиб вақт анҷом меёбад. Эрназаров дар муборизаи тасаллобахш комёб мешавад ва ҳаққи муборизаро барои дарёфти медали биринҷӣ ин паҳлавон пайдо мекунад. Эрназаров дода мешавад. Намояндаи Хатлон 1. Паҳлавони шаҳри Бохтар Эрназаров барои чун гуфтем ки ҷоизаи биринҷӣ мубориза мебарад ва ҳоло Қоим Шукронов бо ҳамроҳии Муҳаммадраҳим Сарахонов дар сабқати дуюми тасаллобахш нерӯ месанҷанд. Ин вохӯрӣ ҳам бисёр вохӯрии ҷолиб хоҳад буд, аммо инҷо андаке иштибоҳ ҳаст дар навишаҷоти мо. Ба ростӣ маъзарат, дуруст аст, дуруст аст, ман маъзарат мехоҳам. Сарахонов хилъати сафед дорад, Шукронов Қоим бо хилъати кабуд. Варзишгари дастаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, аниқтараш аз ноҳияи Дарвоз аст. Муҳаммадраҳим Сарахонов паҳлавони шаҳри Душанбе, чемпиони феълии кишвар дар гӯштини камарбандӣ, бори аввал ҳам ширкат варзид, муваффақ ҳам шуд. Дастовардҳои беҳтар дорад дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳони курраш, барандаи медали биринҷӣ, дар чемпионати Осиё мақоми сеюм, медали биринҷӣ дорад. Миёни наврасон дар риштаи ҷудо шидо ба Қоим Шукронов мубориза акнун боз ҳам ҷолибтар хоҳад шуд. Аз ҳисоби қомати баландаш Муҳаммадраҳим Сарахонов андаке имкониятҳои фарохтар дорад, агар тавонад ки боз бо ҳамон амалҳои дигар, усулҳои хеле маъмули гӯштини миллӣ ва ҷудо таваҷҷӯҳ кунад. Ва ба ростӣ бисёр хуб аст, созгор аст ҷиҳати дарёфти натиҷаи арзанда. Боз ҳам усулҳои гӯштини миллии гӯштингирӣ ба ҳарду ҳам довар боз шидо дод. Силсила шидоҳо бештар мешаванд. Муҳаммадраҳим Сарахонов ҳоло боз мубориза мебарад. Қоим Шукрон ой аз майдон берун шуданашро ҳам довар инҷо новобаста аз ин ҳолат бисёр ҳам ҳаракати ҷолибро анҷом дод. Ҷолибтарин фурсатро ҳам инҷо манзур кард. Довар ягон амри матеъ надошт. Акнун бия таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ ҳолат, чаро дар ин фурсат акнун ин ҳаракат баҳогузорӣ нашуд, чунки баъди матеъ буд, фикр мекунам. Аз майдон берун ҳаракати изофае ки мо дидем, бисёр ҳам кӯшиши хуби Муҳаммадраҳим Сарахонов барои буғӣ кардан Қоим Шукронов роҳи дигар меҷӯяд, аммо Зариф Назриев ишора дорад ки раванди талоши паҳлавонон дар маркази майдон беҳтараш мавриди таваҷҷӯҳ бошад. Ба камарбанд ҳоло акнун Муҳаммадраҳим Сарахонов таваҷҷӯҳ дорад. Қоим Шукронов ҳам хеле хуб дар бозиҳои варзишии Тоҷикистон ҳунарнамоӣ кард. Дар бошгоҳи Вастан тамрин мекунад. Муҳаммадраҳим Сарахонов таҳти роҳбарии Ризқиддин Раҷабов машқи ҷудо меомӯзад. Дар маркази майдон боз ҳам паҳлавонон муборизаро идома медиҳанд. Ду варзишгари нокоми даври чорякниҳоӣ ҳоло дар майдонанд. Оҳиста оҳиста акнун ба Ой ой ой, ҳаракати дигар бояд таваҷҷӯҳ кунад паҳлавони қоматбаланди сафедпӯш, аммо ин корро хотима намедиҳад. Дар навор дидем, ки дасти рости Қувватов Муҳаммад Ризо осеб дидааст. Ҳаракати навбатии Муҳаммадраҳим Сарахонов ҳам ба ростӣ хеле диданӣ буд, хеле ҷолибтар ҳам буд. Шукронов душӣ додорад, Муҳаммадраҳим як огоҳӣ. Ой ой, бо ҳамин тартиб акнун Шукронов рафти сабқати имрӯзаро идома дода наметавонад ва Муҳаммадраҳим Сарахонов дар вохӯрии баъдӣ барои медали биринҷӣ ҳаққи муборизаро пайдо мекунад. Даъват карда мешавад вазни 60 килограмм. Тайёрӣ бинад Қувватов Муҳаммад Солеҳ, дастаи Хатлон 1, Азизуллоев Амирҷон, намояндаи Душанбе. Рақобати паҳлавонон боз ҳам пуршиддаттар мегардад. Ашурзода, варзишгари вилояти Суғд, баъд аз нокомиаш аз Собирзода дар сабқати тасаллобахш ширкат мекунад ва дигар бора ҳам Хайруллоев Муслиҳиддин аз дастаи Хатлони 1 инҷо зуд ба ҳаракати дигар мепардозад ва ин варзишгар ҳам аз Боқиев шикаст хӯрд ва ҳоло талошаш барои ширкат дар ба даст овардани медали биринҷӣ аст. Ашурзодаро дар мусобиқоти қаблӣ дар чемпионати ҷавонони мамлакат дар ҷудо Ва имрӯз дар бозиҳои варзишии Тоҷикистон дидем ҷавононе ки оянда албатта боз ҳунари худро сайқал медиҳанд ва таваҷҷӯҳ ҳам барои натиҷаҳои арзанда хоҳанд кард. Дақиқаи охирин Хайруллоев имкон дорад ки дастро фишор диҳад. Дар вохӯрӣ албатта боз ҳам барои натиҷаи арзандаи ин давр талош кунад, аммо амри довар аст. Мате дар иҷроиши ин амал андаи саҳл ва хатогие ки ба назар расид, бояд Оламафрӯз Абдураҳмонов ба ин эътибори ҷиддӣ диҳад. Паҳлавони Кӯлобшаҳр ҳоло ҳаракати дигарро инҷо сомон медиҳад. Фурсати муносиби ба тахтапӯш нигоҳ доштан ё ҳаракати дигаре боз ҳам фишор буғӣ кардани рақибро ба ҳамин ҳолат хост ки анҷом диҳад, комёб нашуд. Дар вақти асосӣ ғолиб муайян нагашт. Зарурати ба миён омадани имтиёзи тиллоӣ акнун инҷо ҳам фароҳам шуд. Яъне дар вақти изофа, дар вақти иловагӣ паҳлавонон барои пирӯзӣ мубориза мебаранд ва имтиёзи тиллоӣ ба рақобати варзишгарон нуқта мегузорад. Кадоме аз ин паҳлавонон дар дақиқаи аввал ва шояд ин ҳам боз то чандин дақиқаҳо тӯл кашад. Хулоса имтиёзи тиллоӣ албатта то ба охир паҳлавонон мубориза хоҳанд бурд. Паҳлавони Кӯлоб шаҳр андаке фаъол шуд, аммо шидои дуюмро мегирад. Андаке эътироз дорад аз шидои дуюм. Ишора мекунад ки дигарбора ба табло таваҷҷӯҳ кунанд. Беҳтар аст дар майдон ҳунари худро нишон диҳед. Рақибро албатта боз ҳам дучори шикаст кардан матлаби шумост, на ба андешаи довар ҳамроҳ шудан ва боздиди наворҳои такрорӣ. Ҳамону ҳамон фикри пешинаш. Дақиқаи дуюми вақти иловагӣ. Ашурзода ҳам бисёр таваҷҷӯҳ кард барои ҳаракати охирин. Кӯшишҳои пай дар пай ва Ашурзода фишорро ончуноне анҷом дод, ки рақиб душидо гирифт, аммо худ имтиёз надорад. Дақиқаи дуюми вақти иловагӣ ҳам пушти сар мешавад. Аз ҳар ду ҷониб барои дарёфти имтиёз ҳоло ҳам замина фароҳам нашудааст. Боз ҳам дигар бора Ашурзода дар раванди таллоши худ як усули сари кетфро ҳам Мустафо хост истифода кунад. Паҳлавони суғдӣ Хайруллоев ҳам дар рафти талоши имрӯза Муслиҳиддин намояндаи дастаи Хатлони як аз Бохтар аст, маъзарат, аз шаҳри Кӯлоб не, аз шаҳри Бохтар. Имрӯз ҳам ду даста аз вилояти Хатлон, Хатлони як ва Хатлон ду, дар ин бозиҳои варзишии Тоҷикистон ҳунарнамоӣ доранд. Ва зари дар ниҳоят инҷо ҳам ба паҳлавони суғдӣ насиб гардид. Мустафо соҳиби имтиёзи тиллоӣ шуд дар дақиқаи сеюми вақти изофа ва бадин тартиб акнун Мустафо Ашурзода ҳаққи муборизаро барои медали биринҷии вазни, албатта чун дар марҳилаи қаблӣ ҳам дидем, ки чунин як таваҷҷӯҳи хоса дошт ва имрӯз ҳам малакай барои зинаҳои ифтихорӣ имкониятҳои муборизаро аз даст надодааст. Даъват карда мешавад Муҳаммад Солеҳ, Хатлон як, Азизуллоев Амирҷон, намояндаи Душанбе, ивази довари болои гилем. Тайёрӣ бина вазни 66 кило. Каримов Муслимбек, намояндаи Хатлон як, Ҷамшеди Нуралӣ, намояндаи Душанбе. Қувватов Муҳаммад Солеҳ ин чеҳраи хилъати сафед ба бар кардааст. Азизуллоев Амирҷон, паҳлавони шаҳри Душанбе, хилъати кабуд дорад. Барои ширкат дар марҳилаи ниҳоии вазни то 60 кило ҳар ду мубориза бурда истоданд. Хеле ба осонӣ ҳам Муҳаммад Солеҳ Қувватов ғалабаро инҷо ба даст меорад ва бо ҳамин тартиб ин варзишгар ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ пайдо мекунад. Ғолибият ба Қувватов Муҳаммад Солеҳ дода мешавад, намояндаи Хатлон як. Ҳолатҳои такрорро мебинем чӣ гуна. Вазни 66 кило. Даъват карда мешавад Каримов Муслимбек, Ҷамшеди Нуралӣ. Тайёрӣ бинад Сафаров Идибек, Душанбе, Суфиев Баҳром, Хатлон 2. Вохӯрии аввали нима ниҳоии вазни то 66 кило. Муслимбек Каримов ва ҳамчунин Ҷамшеди Нуралӣ. Ҷуфти аввали сабқати ниманиҳоӣ дар вазни то 60 кило. Аллакай мо дидем, ки Қувватов бо ҳамроҳии Ашурзода аз ин марҳила ба даври ниҳоӣ роҳхат гирифтанд. Дар хусусе ки Ашурзодаро мо он сухан гуфтем, албатта ин ҳам тақвияти гуфтаҳо, ки Ашурзода аз ин ҳам натиҷаи мо гуфтем волотар насиба шуд ва барои боз зинаҳои бошарафонаи вазни то 60 кило ҳаққи муборизаро пайдо кард. Муслимбек Каримов, варзишгари дастаи Хатлон 1, дар дидори аввал Шоҳи Мардон Хоҷаевро мағлуб кард. Дар рақобати дуюм ҳам Мунавваров Одинаро шикаст дод, ду ғалаба дорад ва ин сеюмин муборизаи паҳлавони худталон дар сабқати аввали ниманиҳоист. Ҷамшеди Нуралӣ, варзишгар Раҳмоналӣ Латиповро, паҳлавони суғдиро дар даври аввал шикаст дод ва боз ҳам Бозоров Зайниддин аз дастаи Хатлон 2 дар сабқати чорякниҳоӣ аз ин паҳлавон дучори шикаст шуд. Ва ин ҳам рақобати сеюми худро айни замон анҷом дода истодааст. Бисёр ҳам як фурсати муносиб, як имконияти боз андаке ҷолиб ҳам ба миён омад. Муслимбек Каримов ҳаракатро боз ҳам дар амали навбатӣ ҳолати партерӣ метавонист, ки пуршиддаттар кунад. Довар ҳам ба ин амал Ҷумъабек Шаҳидов нигаронӣ дорад. Дигар бора албатта хоҳем дид. Дастро фаромӯш кард, доштани дасти ростӣ. Бале, ҳаракате ки дар ин ҷо буд, ягон кӯшиши самаровар нест ба ростӣ. Муслиҳиддин Каримов хост усули буғӣ карданро ҳадафи истифода қарор диҳад. Ҷамшеди Нуралӣ бо осонӣ аз ин ҳолат раҳо ёфт. Дигар бора Муслимбек боз ҳам раванди талоши паҳлавонон дар ҳолати партерӣ ба назар гирифта намешавад, чунки онҳо худашон ҳам ин корро сарфи назар карданд. Дар хусуси албатта фориғболӣ ё бетарафии паҳлавонони мо дар кӯшишҳои дар замин анҷом меёфта, ин ҳам як мушкилии варзишгарони мо, алалхусус паҳлавонони гӯштини ҷудо ва самбо ба ҳисоб меравад. Шидо маҷбур аст довар, бале, ҳамин тавр ҳам аст, ба ҳар диҳад ки рафти мубориза ҷолибтар шавад. Рафти сабқат бояд комилан бо суръаттар бошад. Ҷумъабек Шоҳидов, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Як ҳаракати вазари дақиқ. Муслиҳиддин Каримов. Муслимбек Каримов, варзишгари вилояти Хатлон, хеле хуб ҳунарнамоӣ кард. Аз ҳамон усули ҷолиби ҳалуки беруна пешпо, ки бисёр ҳам хуб буд, ба таври касбӣ истифода кард ва аз Ҷамшеди Нуралӣ имтиёз ситонида тавонист. Ҳарчанд ки ду шидо дошт, вазъияташ хуб набуд. Фишор бештар мегардад сонияҳои ба шумор. Ҷамшеди Нуралӣ акнун роҳи баргашт надорад, бо суръаттар бояд мубориза барад. Варзишгари ғолиб ба марҳилаи финалӣ мебарояд. Имконият барои Каримов дар ин замина бештар аст. Каримов як ҳаракати дигарро ҳам хуб анҷом медиҳад. Шарҳи мо ҳам аз ҷараёни сабқатҳо ба ростӣ вобастагии бештар дорад. Ҳар қадаре ки онҳо ҳам суръатафзоӣ кунанд, барои мухлисон ҳам хуш аст ва бо ростӣ барои шарҳи мо ҳам як заминаи илҳоми дигар ба вуҷуд меояд. Баъд ин тартиб акнун мо ғолибро инҷо метавонем ки дарёбем, пайдо кардем. Муслимбек Каримов, варзишгари Хуталон. Ғолибият насиби Каримов Муслимбек. Ин варзишгар ба марҳилаи финалӣ баромад ва ҳоло рақибашро интизор мешавад. Идибек Сафаров ё Баҳром Суфиев, ҳарифи марҳилаи ниҳоии вазни то 66 кило мегардад. Умедзода Муҳаммадҷовид. Умедзода Муҳаммадҷовид, довари болои гилем. Вазни 73 кило тайёрӣ бинад. Масуди Аҳмадзод, намояндаи Душанбе. Маҳмудов Ҷовид, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Рақобате ки мебинем ба ростӣ хеле ҷолибтар аст. Идибек Сафаров ва Баҳром Суфиев дар марҳилаи ниманиҳоӣ вазни то 66 кило қарор доранд. Акнун Муслимбек Каримов ғолиби ин ҷуфтро интизор аст. Рақобате ки бисёр ҳам ҳассос, ҷолиб, пуршиддаттар сурат мегирад нисбат ба қуввозмоиҳои дигар. Ба ростӣ, чунки касбияти ин ду паҳлавон нисбат ба дигарон фарқ мекунад. Идибек ин зодаи ноҳияи шаҳри нав аст. Қаблан ҳам таҳти роҳбарии Шайхов дар ноҳияи шаҳри нав ин паҳлавон тамрин мекард, Мирзо Шайхов, ва баъди албатта якчанд соли сипарӣ шуда, чун муқими шаҳри Душанбе шуд, таҳти роҳбарии Шералӣ Бозоров дар толори варзишии паҳлавон тамрин мекунад. Ва Суфиев як нафаре ки имрӯз хеле ҳам чеҳраи намоён шуд, мураббияш Хусрав Шоев, ва ибтидо сарчашмаи муваффақиятҳояш аз дастури мураббии соҳибтаҷриба Мирзроб Шоев манша гирифтааст. Ва ҳоло дар ин лаҳзаҳо мебинем ки хеле Ҷасорати ҳарду паҳлавон хуб ба назар мерасад. Нафари дуюми иштирокчии марҳилаи ниҳоиро мо баъди андаке ба шумо маърифӣ мекунем. Ҳарду ҳам шидо фикр мекунам таҳдид мекунад ин ҳолате ки бале ба ҳарду Умедзода Мирзо Ҷовид, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз ноҳияи Масҷоҳ шидо дод. Баҳром аз ин ҳолат раҳо ёфт. На, Идибек бисёр кӯшиш кард ба ростӣ. Баҳром аз ҳисоби таҷрибааш дар ин ҷараён боз ҳам вазъиятро андаке оромтар кард, яъне бартараф намуд ҳамон ҳолати мураккаби ба миён омадаро. Дигар бора акнун Идибек Сафаров ба самти дигар, ба ҳаракати дигар акнун таваҷҷӯҳ мекунад. Дид ки Баҳром аллакай дар ҳама ҳолат омода аст. Дар ҳар лаҳза Баҳром метавонад ки кори хавфнокро барои Идибек Сафаров анҷом диҳад. Аз ин хотир бисёр Сафаров эҳтиёткорона мубориза мебарад. Баҳром мегӯяд ки Идибек иштибоҳ кард ва аз пои ӯ дошт. Инро довар тасдиқ намекунад. Агар чунин ҳолат рух диҳад, ин муҷозот аст. Муборизаи паҳлавонон то ба дақиқаи охирин бидуни натиҷаи дилхоҳ сипарӣ гардид. Як ҳаракати Идибек хеле ҳам довар фикр мекунам ба навори такрорӣ ниёз дорад. Мо ҳам ниёз дорем ба ростӣ. На, инро ҳам исбот накард мутаассифона довар. Як кӯшиши дигари боз Баҳром Суфиев. Баҳром дар соли 2021 дар мусобиқоти Гранд-Слам дар шаҳри Тошканд ҳам ва дар мусобиқоте ки дар се мусобиқаҳои сатҳи бонуфуз ширкат варзид, акнун ин оҳиста оҳиста таҷрибаи ин паҳлавони вазни то 66 килоро андаке қавитар мекунад. Сонияҳои ба шумор як бори дигар ба нуқтаи ниҳоӣ расидани паҳлавонон инҷо ҳам зарур аст ва ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба навори такрор. Ҳамлаҳо, ҳаракатҳо, дар маҷмӯъ кӯшишҳои паҳлавонон инҷо комилан мадди назари довар қарор дорад. Баҳром аз гиребон аз пушти гардан дошт, баъдан ҳам руҷӯъ кард ва дигарбора акнун Умедзода Мирзо Ҷовид ҳоло ягон хулосае дар кори ҳам набаровард. Фикр мекунам ягон иштибоҳеро мо ҳам надидем. Сонияи 3, 2, 1 ба имтиёзи тиллоӣ акнун таваҷҷӯҳ мекунем. Дар вақти изофа Идибек варзишгари хиллати сафед дошта дар муқобили яке аз соҳибтаҷрибатарин паҳлавонони вазни 66 кило қарор дорад. Баҳром Суфиев паҳлавони Кӯлобшаҳр намегузорад ки Идибеки ҷавон муваффақ гардад дар иҷрои амалкарди баъдии сари китфаш. Ҳоло ҳам бо сабқат пуршиддаттар мешавад. Дар ба даст овардани имтиёзи тиллоӣ шидо барои сустии ҳунари Баҳром Суфиев. Ҳаракат аз ҷониби Идибек Сафаров буд. Баҳромро маҷбур карданд, ки дар ин ҷараён андаке кори суръатафзоӣ ҳаракати дигарро ҳам нишон диҳад. Ишора мекунад, ки боз ҳам аз пой дошт. Аз камарбанд поён доштан мамнӯъ аст дар гӯштини ҷудо. Қаблан роиҷ буд баъди ҳаракати аввал, аммо боз ҳам сол то сол шабоҳат ба ҳамон гӯштини миллии гӯштингирии мо мешавад. Аз камарбанд поён ғайриқоида аст. Шидо ба Идибек. Ҳарду ҳам ду шидо мегиранд. Аммо инҷо ҳам довар ишора кард, аммо дар табло нест ин дастури довар. Шояд инро ҳам боз ҳам роҳбари гилем тасдиқ накунад. Биёед бубинем, ки чӣ гуна Идибек ақибнишинӣ кард ё фишорро дар ин ҷараён. Фикр мекунам набуд. Ин фикри ман аст. Шояд боз ҳам саҳеҳтар довар ба ин нуқта таваҷҷӯҳ кунад. Ҳаракати Сафаров буд, ки Баҳром аз майдон берун шуд. Ҳоло ҳам баҳс ҷараён дорад, шидо ҳаст ё на. Биёед Исроилро бубинем, чӣ гуна рақобат кард. Ба хотире ки андаке пойро инҷо ишора кард, ки аз камарба поён, шояд ба ҳамин хотир бошад. Дар хусуси аз майдон берун шудани варзишгар. На ба ин хотиру на ба он хотир, чун гуфтаи банда ҳам тасдиқи худро ёфт. Шидо набуд дар ҳаракати охирини Сафаров. Акнун бубинем, ки боз ҳам Баҳроми соҳибтаҷриба кадом роҳро интихоб мекунад. Чӣ ҳолат барояш муяссар мешавад, ки аз ин ҷавони бароманд имтиёз ситонад. Дар дақиқаи аввали вақти изофа Баҳром аз ҷавони болаёқат имтиёз ситонидан натавонист. Ана акнун дақиқ ин дурусттар аст, фикр мекунам. Идибек Сафаров шидо мегирад. Дақиқаи дуюми вақти иловагӣ. Баҳром ба ҳуҷум мегузарад. Баҳром фаъолтар ҳаст. Аллакай Идибек аз ҳам хотири камфаъолиаш ҳам шидо гирифт. Ишораи дасти Баҳром фикр мекунам беасос аст. Баъд ин варзишгар бо тамоми нерӯ, қувва, маҳорат нишон диҳад. Ай, шидои сеюм ба Идибек Сафаров ва бад ин тартиб Баҳром Суфиев дар ин ҷараён. Бале, Идибек Сафаров хеле ҳам сазоворона мубориза бурд, талош кард ва ниҳоятан ҳам комёб шуда натавониста бошад ҳам, аммо дар муқобили яке аз варзишгарони саршиноси вазни то 66 кило, чемпиони феълии Тоҷикистон Баҳром Суфиев хуб истодагарӣ кард. Вохӯрии дигари ниманиҳоӣ, вохӯрии аввали ниманиҳоӣ вазни то 73 кило. Масуди Аҳмадзод паҳлавони Душанбе бо хилъати сафед аст. Ва Маҳмудов Ҷовид бо хилъати кабуд. Ҷовид дар даври аввал озод буд, баъдан Фаррух Маҳмудовро шикаст дод. Паҳлавон аз шаҳру ноҳияҳои тобеи марказро. Рақобати аввали ниманиҳоиро ҳоло мо тамошо дорем. Масъуди Аҳмадзод вақте бо Раҷабов қувваозмоӣ кард, паҳлавони шаҳри Кӯлоб Муҳаммад Исо, ҳаракатҳояш комилан дигар буданд. Афзалӣ ва бартарии маҳораташ ҳам ҳатто дар дақиқаи аввал маълум буд. Аммо дар вохӯрии ниманиҳоӣ кораш андаке ранги дигар гирифт, яъне мушкилӣ барояш ба вуҷуд омад, чунки Ҷовид Маҳмудов нисбат ба Раҷабов таҷрибаи хубтар дорад. Дар муқобили Маҳмудов озодона гӯштин гирифтан барои ин варзишгар андаке хатар ҳам эҷод мекунад. Инро паҳлавон хуб ҳам медонад Масъуди Аҳмадзод. Ҷовид ҳам дар як давр озод буд ва як ғалаба ба даст овард. Аммо Масъуди Аҳмадзод ду ғалаба дар аввал Раҷабовро шикаст дод, дар даври чорякниҳоӣ Эрназаровро. Фарқ ҳамин аст, як қувваозмоӣ Масъуди Аҳмадзод зиёдтар дорад. Якуним дақиқаи дигар то хотимаи ин мубориза паҳлавонон вақт дар ихтиёр доранд. Ин ҷуфти аввали сабқати нимаи ниҳоист. Ҳолати буғӣ кардан ё на ла додани дастро ихтиёр намекунад. Ҳаракати паҳлавоне ки боз ҳам мебинем ки Масъуди Аҳмадзод дар ин ҷараён амал карде ки инҷо ҳам нишон дод, хеле ҳам сари вақтӣ буд. Рақибро таслим кард Масъуди Аҳмадзод ва аввалин шуда ба марҳилаи ниҳоии вазни то 73 кило роҳхат мегирад. Масъуди Аҳмадзод баъди шикаст додани Ҷовид Маҳмудов аз ин марҳила, аз вохӯрии ниманиҳоӣ натиҷаи дилхоҳашро ба даст меорад ва ба даври финалӣ мебарояд. Рақибашро баъди андаке мо маълум хоҳем кард. Усули буғӣ кардан гиребони ҳарифро ончунон дошт, қавитар, бештар ва бибинед ки чӣ гуна. Бале, ин варзишгар эътироз дорад ки ман таслим нашудам, аммо беҳуш шуд. Пойро инҷо ишора кард ва ба ҳамин тартиб Масъуди Аҳмадзод ӯро озод гузошт. Таслим шуд. Чӣ ҷои баҳсу гуфтугӯ. Рақобати дигари ниманиҳоии вазни то 73 кило ҳоло оғоз мешавад. Мо дар майдон албатта ду паҳлавони боз ҳам муваффақро хоҳем дид. Муҳаммад Иқбол Тошев ва Саъдуллоевро. Саъдуллоев Муҳаммад аз дастаи минтақаи Рашт аст. Ҳоло як бори дигар ба ҳамин вазъияти ба амал омода мо таваҷҷӯҳ мекунем. Ҷовид Маҳмудов зери фишори Масъуди Аҳмадзод қарор дошт. Инҷо комилан усули буғӣ кардан ҷараён дошт. Фишори бештари Масъуди Аҳмадзод дар ин ҷараён, довар ҳам инро тасдиқ кард, ки ин паҳлавон акнун таслим шудааст, аммо беҳуш нашуда буд. Ин ҳолати дигари такрор буд, ки якҷоя тамошо кардем. Саъдуллоев Муҳаммад, Муҳаммад Иқбол Тошев. Саъдуллоев дар амали партерӣ бисёр ҳам Сарахоновро бо осонӣ мағлуб кард. Саъдуллоев ин аз дастаи минтақаи Рашт аст. Муҳаммад Саъдуллоев бо хилати сафед ва Муҳаммад Иқбол Тошев намояндаи вилояти Суғд аз ноҳияи Мастчоҳ бо хилати кабуд. Ва Муҳаммад Иқбол ҳам дар майдони имрӯза ҳунараш хеле хуб дурахшид. Ин варзишгар дар даври аввал озод буд, баъдан бо Шукронов андари майдон шуд. Қоим Шукроновро ҳам шикаст дод ва ба марҳилаи ниманиҳоӣ омад. Масъуди Аҳмадзод ғолиби ана ҳамин ҷуфт аст. Бале, охирин нерӯсанҷӣ ва охирин талоши паҳлавонони вазни то 73 кило дар марҳилаи ниманиҳоӣ. То ин муддат аз ҳар ду ҷониб на иштибоҳ, на муваффақият, на имтиёз мебинем. Тошев аз сари остини рақиб хубтар доштааст. Фосиларо ҳам андаке инҷо дуртар нигоҳ медорад. Ой-ой-ой, лаҳзае ки вазариро ҳам хеле сари вақтӣ ба даст овард. Имконияти хеле хуб. Тошев акнун як қадам ба пеш рафт. Муҳаммад Саъдуллоев аз ин иштибоҳаш ҳам нигарон аст. Ҳунарнамоии Муҳаммад Иқбол Тошев акнун боз дигар мешавад, чунки Муҳаммад Саъдуллоев вақте ки Муҳаммад Раҳим Сарахоновро бо усули ҳамон амалкарди партелӣ таслим кард ва чори шикаст намуд, итминони мухлисон ҳам аз ин паҳлавон бештар шуд. Як ҳаракати дигар, вазари иппон, вазари Ва акнун заминаи мусоидро барои Муҳаммад Иқбол Тошев фароҳам овард, ки дар ин давр бо афзалии бештар шогирди Фаридун Умедов ва Умедзода Мирзо Ҷовид, мураббиёни ноҳияи Масчоҳ, инҷо ҳам матлаби ниҳоияшонро амалӣ карданд ва бо ҳамин тартиб бори аввал Муҳаммад Иқбол Тошев дар бозиҳои варзишии Тоҷикистон ба марҳилаи ниҳоӣ мебарояд. Ҳолати такрорро мебинем. Лаҳзаҳои ҷолибро инҷо, дӯстони азиз, албатта мо манзури шумо мекунем ва бо ҳамин рақобатҳое ки мо тамошо кардем дар вазни то 73 кило Масъуди Аҳмадзод бо Муҳаммад Иқбол Тошев дар марҳилаи ниҳоӣ дидор анҷом медиҳанд. Рақобати дигари паҳлавононро дар вазнҳои 60 66 кило шумо шоҳид будед. Барои таваҷҷӯҳатон, дӯстони азиз, ташаккур. Саломату сарфароз бошед.